салом дӯстон, бозиҳои даври дуюми марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо ба анҷом расиданд. Метавон гуфт, ки мо шоҳиди рақобатҳои диданӣ ва ҷолиби дастаҳои аврупоӣ гардидем. Чун анъана аз ду бозӣ барвақтӣ оғоз мекунем, аммо пеш аз сар кардан ҳамон хоҳиши ҳамешагии худро мекунем, ки ба канал обуна шавед. Ин барои паҳн шудани видео ба дигарон кӯмак мекунад. Милан ва Динамо Загреб дар Сан-Сиро вориди майдон шуда зӯро муайян карданд. Маълум шуд, ки муқобили Милан айни ҳол рақобат намудани дастаҳои мисли Загреб мушкил хоҳад буд. ҳанӯз дар охири нимаи якум Оливер Жиру ҳисобро кушод. Ӯ аз пеналти ба задани гол даст ёфт, аммо ин муҳим нест. Пас он Салемакерс ҳисобро дучанд кард. Дар ҳайати Динамо Орчишнон футболбоз аст. Ӯ дар бозии гузаштаи Лигаи Чемпионҳо голи ғалабаоварро ба самар расонид. Инҷо ҳам ӯ гол зад, вале ба дастааш кӯмак накард. Голи сеюмро Милан бо кӯшиши побега ба ҳадаф расонида ғалабаи боваринокро ба даст овард ва ба якуми гурӯҳ баромад. Бозии дигари бармаҳал миёни Селтик ва Шахтёр доир шуд. Агар барои тамошо ин бозиро интихоб накарда бошед, пас кори дуруст кардед. ҳамаи воқеиёти он дар 30 дақиқаи аввал рух доданд. Сараввал Бондаренко автогол зад. Пас он ҳамдастааш Мудрик дарвозаи рақибро ёфта ҳисобро баробар намуд. Аз байни бозиҳои дар дили шаб баргузор шуда аввалтар аз ҳама дар мавриди рақобати Манчестер Сити ва Боруссия Дортмунд суҳбат мекунем. Аслан метавон ангушти ҳайрат аз он газид, ки чӣ гуна дортмундиҳо пас аз даст додани бозингарони пешсафашон ҳамону сатҳи худро нигоҳ медоранд. Дар зарфи 1 соати бозӣ Манчестер Сити ягон зарба назад ва Беллингем бошад ҳисобро кушод. Лек пас он манчестериҳо ба худ омада ғолиб шуданд. Стоунс дар стандарт не, тасодуфан ҳам не, балки меҳнат карда гол зад. баъдан Ҳоланд бо усули зеботарин ва шояд бо ашк дар чашмон ба дарвозаи собиқ дастаи худ гол зада пирӯзии манчестериҳоро таъмин кард. Реал анъанаи мавсими гузаштаро ба хотир оварда дар охири бозӣ Лейпсигро мағлуб кард. Валверде ва Асенсио хушбахттарин бозингарони мадридиҳо шуданд. Анчелоти худро ба сер Алекс Фергюсон баробар карда акнун дар Лигаи Чемпионҳо 100 ғалаба дорад. Наполи дар аввали мавсим чунон бозӣ дорад, ки баробар ба фаворити Лигаи Чемпионҳо аст. Рейнҷерс гӯё умуман дар майдон набуд. Шогирдони Спалетти 1-2-3 гуфта дар нимаи дуввум бо кӯшишҳои Политано, Распадори ва Домбеле гол заданд. Челси дар Лигаи Чемпионҳо имсол ба истилои русӣ буксоват дорад. Сармураббӣ иваз шуд, мушкилиҳо идома доранд. Ҳарчанд Стерлинг лондониҳоро пешсафам карда бошад, ба голи ӯ Окафор ҷавоб гардонида бозӣ бо Залцбург 1-1 поён ёфт. Челси дар гурӯҳ айни ҳол охирон аст. Ювентус дар рақобат бо Бенфика чӣ кор кард, худаш ҳам намедонад. Аркадиуш Милик дар дақиқаҳои чорум Туриниҳоро ба пеш баровард. баъдан ҳамон нозу нӯзи Ювентусӣ оғоз ёфт, ҳама ба хатти дифоъ, ҳама ҳимоя. Ин тактикаи бозӣ ба голи Жуао Марио ва Давид Нерес халал нарасонид. Бенфика 2-1 Ювентусро мағлуб кард. Аз бозии Макаби ва ПСЖ якумаш ҳаминро донед, ки Месси, Неймар ва Мбаппе гол заданд. Лео ассист ҳам кард. худи бозӣ бо ғалабаи парижиҳо поён ёфт. Месси бо ин голаш ба дарвозаи 39 дастаи гуногун тӯбро ворид кардааст. ӯ рекорди Роналдоро, ки ба дарвозаи 38 дастаи гуногун дар Лигаи Чемпионҳо гол дорад, гузашт. бозии дигар рақобати Копенгаген ва Севилия буд. он ҷо ҳеҷ чиз рух надод, ҳатто як голаке зада нашуд. 0-0 берангу нур. шоми имрӯз рақобатҳои Лигаи Аврупо ва Лигаи Конференсия идома меёбанд. Манчестер Юнайтед ин навбат ба меҳмонии дастаи Шериф меравад. Манчестер дар сафар метавониста бошад соҳиби имтиёз гардад. шумо метавонед бо 1x ба бозиҳо шӯру шавқи зиёд диҳед. Дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди MG0777. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. акнун мегузарем ба якчанд хабари дигар. ҳолати Гризманро дар Атлетико дар яке аз бахшҳои қаблӣ ба шумо пурра фаҳмондем. Сармураббии Атлетико Диего Симеоне бо дастуру супоришҳои рӯҳбарият маҷбур аст, ки Антуанро пас аз дақиқаи 60 ба майдон орад, то опсияи харидани ҳатмии ӯ ба кор надарояд. нархи хариди ҳатмӣ бошад 40 миллион евро мебошад. ҳамаи гапу чап ҳам дар бораи ҳамин 40 миллион меравад. мадридиҳо намехоҳанд, ки ба Барса чунин миқдор маблағ бидиҳанд. худи Гризман бозингари Барса буда то охири ҳамин мавсим дар Атлетико ҳамчун бозингари аренда хоҳад буд. пас аз анҷоми мавсим бо иҷрои шартҳои муайян мадридиҳо бояд Гризро харанд, вале Атлетико намехоҳад то хазинаашро холӣ намояд. мушкилиҳо ҳам ҳамин ҷо сар мезанад. бозингар маҷбур аст, ки ҳамаи ин пасзаниҳоро тоқат кунад. мураббӣ ӯро дӯст медорад, аммо супориши роҳбарият дорад. аслан Атлетико зид нест, ки бозингари фаронсавиро дар ҳаят нигоҳ дорад, аммо барои харидани ӯ танҳо 25 миллион евро пардохт кардани асту халос. албатта Барса ба ин нарх розӣ нахоҳад шуд. онҳо Гризманро бо нархи 120 миллион харида буданд. аз ҳамаи ин дасисаҳо Антуани бечора зиёну харобиҳо мебинад. ду кӯдаки бой дар ПСЖ ба ҳам рост намегиранд. як амакӣ аз Аргентина мехоҳад онҳоро оштӣ андозад. шумо пай бурдед, ки ман дар бораи Неймар, Мбаппе ва Месси ҳарф задам.
маълум аст ки байни Мбаппе ва Неймар нофаҳмоиҳо вуҷуд доранд. Яке аз онҳо моҳи август рух дод ки айни ҳол омили асосии ҷангу низои ин ду нафар шудааст. Гап сари он меравад ки пеналтизани ПСЖ қаблан Неймар буд. шурӯъ аз мавсими ҷорӣ ин корро ба Мбаппе бовар карданд. Аммо дар бозии муҳимтарини дохили Фаронса, яъне дар рақобат бо Марсел, пеналтиро Неймар зада буд. Месси мехоҳад дар ин мавзӯъ миёнарави асосӣ шуда тухми оштиро пӯшад. аслан дар утоқи либосӣ васкунӣ Лео зиёд ҳарф намезанад, чун намехоҳад идея ва гапи худро ба дигарон бор намояд. Лек дар мавзӯи дубора дӯсту бародар кардани Неймар ва Мбаппе мехоҳад заҳмат кашад. боз шумо мегӯед ки Месси дар ПСЖ бепул ягон кор намекунад. тобистони гузашта қариб ҳамаи расонаҳои асосӣ ва сарчашмаҳои боэътимод хабар доданд ки Хамес Родригес ба футболи Аврупо бармегардад. бисёриҳо пешгӯӣ мекарданд ки ӯ карьераашро дар сафи дастаи Рома идома хоҳад дод. баъдан маълум шуд ки Рома барои ин бозингари колумбиягӣ ҷо надорад. аммо Хамес бо эҳтимоли зиёд ба футболи бузурги аврупоӣ бармегардад. Фабрисио Романо хабар медиҳад ки футболбози колумбиягӣ корномаашро дар дастаи Олимпиакоси Юнон идома хоҳад дод. гуфта мешавад ки Хамес аллакай дар ин кишвар қарор дорад. ӯ имрӯз аз ташхиси тиббӣ гузашта футболбози Олимпиакос хоҳад шуд. Марсело ва Хамес дар Юнон бо ҳам бозӣ хоҳанд кард. қаблан онҳо якҷо дар Реал корнамоиҳои бузург карда буданд. ба Хамес аз он тарафи уқёнус ҳам пешниҳодҳои бисёре буданд, вале ӯ маҳз ба футболи аврупоӣ баргаштаниест. бозингари колумбиягӣ бовар дорад ки то ҳол дар Аврупо гапҳои ногуфта зиёд дорад. ин буданд он ҳама хабарҳое ки то ин дамо пешниҳодатон кардем. пайгири мо бошед. То наворҳои баъдӣ хайр дӯстон.